баргузории чемпионати осиё оид ба дучархасаворӣ дар шаҳри душанбе на танҳо ҷиҳати муаррифии кишвари мо балки дар заминаи рушди ҳамкориҳои гуногун ҷабҳаи варзишӣ аз ҷумла дар риштаи дучархасаворӣ низ мусоидат мекунад. имрӯз ҳам ҷиҳати ошноӣ бо рафти баргузории чемпионати осиё ва баррасии заминаҳои ҳамкориҳои дуҷониба ва чандҷониба Давид Лапартиен, президенти иттиҳодияи байналмилалии дучархасаворӣ ва Раҷа Сабта Октоҳари, муовини аввали президенти конфедератсияи дучархасавории осиё ва ҳамзамон президенти кумитаи миллии олимпии Индонезия вориди Тоҷикистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмононро намояндагони кумитаи миллии олимпӣ ва федератсияи дучархасавории Тоҷикистон истиқболи гарм гирифтанд. зимни мусоҳиба меҳмонон ҳадафи сафарашон ба кишвари моро чунин баён карданд. аввалан хушбахт ҳастам, зеро аввалин бор ба Тоҷикистон сафар мекунам, вале медонам шумо миллати варзишӣ ҳастед. душанбе мизбони чемпионати осиё шуда варзишгарони кишварҳои зиёде инҷо ҷамъ шуданд ва ҳадафи ман ҳам вохӯрӣ бо ҳайатҳои ин кишварҳо ва мушоҳидаи ҷараёни чемпионат мебошад. мақсадҳои дигари ман ошноӣ бо фарҳанги мардуми инҷо ва бо дидор бо масъулон ва намояндагони федератсияи дучархасаворӣ ҷиҳати ояндаи дурахшони ин ришта дар инҷо машварат намоем. дучархасаворӣ фақат мусобиқа нест, балки равиши зиндагӣ ва воситаи нақлиёт низ мебошаду шодам ки Тоҷикистон дар ин заминҳо низ пеш меравад. бисёр шодам ки Тоҷикистон омадам. умедворам кишвари шумо ҳам мисли Индонезия мизбони бозиҳои осиёӣ, бозиҳои паралимпии осиё ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ хоҳад гашт. Тоҷикистон тавонист мизбони чемпионати осиё гардад ва ин оғози рушди қобили таваҷҷӯҳ дар дучархасавории Тоҷикистон хоҳад буд. мо инҷо ҳамчунин имконият ва фурсатҳои ҳамкориҳои гуногунро ҷиҳати рушди варзиш матраҳ ва баррасӣ хоҳем кард. дар ҳар сурат мо ҳам умедворем сафари масъулони иттиҳодияи байналмилалии дучархасаворӣ ва конфедератсияи дучархасавории осиё ҷиҳати рушди ин риштаи варзишӣ дар ватани мо манфиатовар хоҳад шуд.